Тоҷикфилм мактаби синамогорони ҷавонро дубора боз кард ва ҳамчун гиромидошти хотираи Муҳаббат Сатторӣ, коргардони маъруфи синамои тоҷик, мактабро ба номи ӯ гузошт. Даври нави таҳсил 17 нафар аз ҷавонони орзуманди синамогариро ҷамъ овард. ҳараки онҳо аз ҳар самт омада ҳастанд. Одамое ки дар соҳаи донишҷӯёне ки дар соҳаи синамо кор карданд, ҳастанд донишҷӯёне ки масалан донишгоҳи ҳуқуқӣ тамом карданд, ба ихтисоси ҳуқуқшинос тамом карданд ва чандин дигар забоншинос, тарҷумон. Ҳамаи онҳоро ҳамин ишқ ба кино ба мактаби мо овард. Ман донишгоҳи забонҳоро дар ҳоло ҳам таҳсил карда истодам, вале мехоҳам ки дар оянда бо синамо кори худро идома диҳам. таълим дар ин мактаб 6 моҳ буда нозикиҳои синамоофариро устодон Заурдахте дар наварбардорӣ ва Соҳибёри Толиб дар бахши филмноманависӣ ёд медиҳанд. ҳудудан 12 дарс хоҳад буд ва дар ин 12 дарс намешавад ки ҳамаи қонунҳои филмноманависиро ба донишомӯзон омӯхт, вале як самтҳои муайянро нишон дода ва ба онҳо ангеза бахшидан имкон дорад. коргардон Файзулло Файзов бо ишора ба мушкилоти соҳа бовар надорад ки бо таъсиси як мактаби кӯтоҳмуддати синамогароӣ ин мушкилот рафт шавад. ба назари ман албатта ин бо чанд моҳи дарс ё иштироки бачаҳо дар мактаби синамогарони ҷавон ман фикр мекунам ки мушкил рафт намешавад. ё ин дар тоҷикфилм бошад ё берун аз тоҷикфилм, ин фарқ надорад. Вале ин имконият медиҳад ки бачаҳо якам огоҳ мешаванд ва вориди ҳамин ҳунар мешаванд, яъне вориди синамо мешаванд. чаро ки мо ин чизҳоро хушбахтона сар гузарондем ки баъзан вақт дар тӯли 3 сол, дар тӯли 5 сол ҳанӯз мо мутахассис намешавем, то вориди амалия нашавем. Файзулло Файзов афзуд ки дар Тоҷикистон китобҳои дарсии назарияи коргардонии синамо қариб вуҷуд надоранд. раиси иттиҳодияи синамогарони Тоҷикистон Сафари Ҳақдод гуфт ба кори мактаб хушбин аст. ки ҳамтур нашавад ки аз ҳар ҷо аз ҳар кас бо як шакли систематик ин мактаб шакл бигирад ва касбҳо ё тахассусҳои ки хеле муҳим ҳастанд барои синамо, барои ҷавонон ки аз онҳо дарс бигӯянд. вале заминаи фанӣ дар тоҷикфилм вуҷуд дорад ва тоҷикфилм як маҳорати муайяне дорад ки метавонанд ҷавоное ки ба онҷо ҷалб мешаванд ба корҳои дигар масалан диққатшон ҷалб карда нашавад, фақат ба синамо. қаблан ҳамин гуна давраҳои омӯзишӣ барои синамогарони ҷавон дар ҳошияи синамоҷашни Дидор роҳандозӣ шуда буд. Комилҷон Карим, яке аз шогирдони он, дар озмуни филм дар 48 соат пирӯз шуда аз ҳаққи таҳсил дар Академияи синамои Ню Йорк бархурдор гашт.